ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, хеле ба ҳамагон маълум аст, аҳволи Туркия ба тамоми дунё аллакай маълум аст ки чӣ гуна дар онҷо заминҷунбӣ шудааст. Бисёриҳо савол медиҳанд ки оё одамое ки тиҷораткорон ва соҳибкорони ватании мо, яъне ки дар Туркия истиқомат мекунанд, фаъолият мекунанд, чӣ ёрдам карданд, чӣ кӯмакҳо карданд. Ташаккури зиёд ба ҷамъияти тоҷикон дар Туркия ки ман наворҳояшро ҳамаашро пурратар мемонам ва бисёр ҳам хайр карданд. Хӯрокҳои миллии мо ҳам дар онҷо пухта ва аз заминларза наҷот ёфтанд. Дар онҷо оши тоҷикӣ, яъне ки хӯроки миллии мо карда ва тақсим карданд. Видеошро мебинем, тамошо мекунед. Бисёр хайрҳо карданд. Худованд хайрҳошонро қабул кунад. یاد کردم آچجان خانه و ایوانی تره، نان گرم و شکر آوی لبی چکدانی تره، شیشتنای لبی با دیده پزمانی تره، خنده های شکرین و لبی خندانی تره، در دلی باغ پدر جلوه و جولانی تره، با چه جان فهمیدم نو غمی هجرانی تره، با چه جان با چه جان با چه جان آچه جان آچه جان آچه جان آچه جان جان آچه جان. آچه جان گردشی چرخ گردشی آستینی تو بود. Уважаемые пассажиры, ҳамватанони азиз, хеле ки ба ҳамагон маълум аст, акнун сезони кор дар Россия сар шуда истодааст ва шумо метавонед ки билети арзон ва тариқи онлайн, яъне WhatsApp, шумо аз ҷои зистатон дар хона нишаста метавонед ки билетро харидорӣ кунед. Билети аз Тоҷикистон ба Россия, аз Россия ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба тамоми давлатҳои рӯи олам шумо метавонед ки билетҳои арзон тариқи онлайн, WhatsApp, Viber, имо шумо харидорӣ кунед. Рақамҳо дар рӯи экран ба шумо роҳи сафед хоҳонем. Ба ман нигоҳбон кунед.